дар клуб як корманди милисаро барои садамаи нақлиётие ки боиси марги 2 нафар шудааст ба ҳабс гирифтанд. орзу ҷононов ба он муттаҳам мешавад ки рӯзи 15 октябр дар клуб ҳангоми ҳаракат бо суръати бисёр баланд идораи мошинро аз даст дода 3 нафарро дар пиёдароҳ задааст. ду манбаи огоҳ аз додситонӣ ва раёсати умури дохилаи клуб гуфтанд ҳодиса шоми 15 октябр рух додааст. ба гуфтаи мусоҳибони мо, орзу ҷононов ҳангоми ронандагӣ маст будааст ва мошини хундаи авантиро бо суръати бештар аз 100 км дар як соат рондааст ки мухолифи қоидаҳои ҳаракат дар шаҳр аст. яке аз мусоҳибон гуфт: мошинро маст меронад, тез меравад ва аз идораи он намебарояд, ба самти муқобил меравад. аз роҳ баромада ба дарахт ва симчӯб бархӯрда ба пиёдароҳ меравад. ҳамон вақт 3 нафар Баҳодур Ҷалилов, Ҷаҳонгир Шерафганзода ва Сиёвуш Холматов аз кор мебароянд ва онҳоро пахш мекунад. Баҳодур Ҷалилови 35 сола дар ҷои ҳодиса ва Ҷаҳонгир Шерафганзодаи 31 сола дар бемористон ҷон додааст. Сиёвуш Холматови 28 сола ва Абдулло Ҳакимови 31 сола дар бемористон муолиҷа мегиранд. манбаъҳо гуфтанд ки худи ҷононов осеб надидааст. хабарнигори радиои озодӣ рӯзи 22 октябр талош кард бо хонаводаҳои фавтидаҳо суҳбат кунад, аммо бузургони ин хонаводаҳоро ба додситонӣ даъват карданд. ҳамсоягони фавтидаҳо дар суҳбатҳои хусусӣ гуфтанд ки танҳо аз Баҳодур Ҷалилов 3 фарзанд ятим мондааст. яке аз наздикони Баҳодур Ҷалилов ба радиои озодӣ гуфт ки чанд моҳ пеш бародари ӯ фавтида буд ва Баҳодур ягона писари хонадон ба ҳисоб мерафт. бори аввал нест ки кормандони милиса дар клуб бо риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сабаби марги раҳгузарон мешаванд. соли гузашта Рустам Нозимзода, афсари бозрасии давлатии автомобилӣ дар як садама сокини 83 солаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳинро кушт. соли 2018 як ҷавони 15 сола зери чархи мошини Саидмӯмин Исломов, муфаттиши бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Кӯлоб монд ва ҷони худро аз даст дод. сокинон аксаран кормандони милиса ва дигар мақомоти интизомиро ба худсарӣ дар роҳ муттаҳам мекунанд. дар вилояти Хатлон дар ним соли гузашта 122 садамаи нақлиётӣ сабт шудааст ва дар ин садамаҳо 67 нафар ҷон додаанд.